ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш J. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар ҳамхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат, сурат, маълумот шад, дар WhatsApp имо рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст мошиное ки аз территорияи Москва, мошиное ки аз территорияи Тоҷикистон. ҳастаи ВАЗ 2106 бо нархҳои арзон дута, ҳастаи ВАЗ 2107, ҳаста Toyota Corolla ва сечкаҳои объёмни. ва дӯстони азиз, дигар намуд Opel Caravan ва Opel Astra G ва дигар нам мошина аст ки бо нархҳои арзон мо дар равон кардем ки мо барои шумо пешкаш мекунем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 164 сомонӣ. навора сар мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, як компанияи хубиро ба шумо тавсия метиҳем ки пересечения граница аз Москва ба Қазоқистон. шуморо аз ҷои коратон, аз ҷои хобатон омада мегирам, ба границаи Қазоқистон соқу саломат бурда меорам. омада гирифтанашон аз территорияи Москва, Московская област, территорияи аэропорт, МКАД, куҷое ки набошад, маслиҳат мекунем, омада худашон мебарам. мошиношон мошинаи замонавияе, мошинаи комфортнияе. компания Акай Баҳром ва Рӯзиқул зиёда аз 7-8 сол аст ки опити корӣ дорад. дӯстони азиз, метавонед ки бо дили пур ва 100% мисол бовар кунед, рафта худашон мегиранд, оварда мерасонанд. ин ҳамин рақамҳо дар WhatsApp пайваст дорам, маромад мо тавсия метиҳем, албатта занг занед. мегзарем ба қисми мошинаи фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ имрӯза аст боадрон ки Opel Astra G аст ки светои серебристи соли 1999 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объём мотор 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин боадрон беҳтарин аст. мошин мегӯяд умуман ягон ҷош мегӯяд задаги пӯсидагӣ на сарапина надорад. дута пеш электропакет, кондиционер дорад. мошин опшим нахадва хай камтар меличовка ядушаса не ки ба хайра иш ҳисоб неста, минус мекунам. салон тоза кай мошин бадро хеле ки даст як одам нагаштасай, дига ҳама ҷои мошин беҳтарин аст. дастфирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдатда. мошини хали такси гаштагӣ нест, мошини кори вазбини хали монда шудагӣ нест. мошин опшин соза ки дасти як одам да гаштасай. хоб ин ҳамин рақамҳост, рақамҳои Россия пазитани кор мекунад ва дар рақамҳошонам WhatsApp пайваст дорад ки мошин мегӯяд нахаду 45 та муомила дорад дар шаҳри Ваҳдат. дар рақамҳошон занг занем ки дар WhatsApp шон нависем, қайтишон савдо кунем. маромад дӯстони азиз, бештар маълумот аз худашон. лайкҳоро фаромӯш намекунед, навора падисаш мекунем, то охираш тамошо кунед, хеле мошини арзон мондагием. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст боадрон ки ай Федератсияи Россия Opel Astra F дар кузофи Caravan. дӯстони азиз, срочно дар Москва. соли 1997 аст ки сӯзишфурӯш бензини хӯлияи моторуш 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин аст. мошин мегӯяд хелаши дар гараж хобуд мегӯяд соҳибуш. мошин пол оборот заводид мешавад. мошин толка фақат як аккумулятор, як номер мегирӣ, дига ҳама ҷош мегӯяд 100% аст. ба мошиное ки дар Тоҷикистон буда мегӯяд алиш мекира мегӯяд соҳибуш. кадоме ки агар алиши дошта бошад маромад пешниҳод кард, кадоме ки сумката мегирад дар Москва нархаш 90000 рубл аст. бадрон ки 14000 чанд сомон амехи ба тоҷикӣ 14000 сомонӣ мешавад опши. нархаш арзон ба русӣ 90000 рубл дар Москва. дар Москва мегӯяд город Клинда. дӯстони азиз, хеле маълумото наистиам. хоб нархаш 90000 рубл гуфтем, бо муомила мешавад ва ин рақамҳои Россия аст ки позитсияни кор мекунад. бо ин рақамҳошон дам WhatsApp пайваст. дӯстони азиз, вариантҳои беҳтарин ба шумо аст ки ягон мошини дар Тоҷикистон буда алиш кунед, баъд сумкати муомила дор маромад занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст боадрон ки мошинаи советский молодёжный ВАЗ 2107 соли 1998 аст ки сӯзишфурӯш бензини хӯлияи объём мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балон 50%, 4 диска, документош 1 сола нав кадагӣ аст боадрон ки рӯзи 8 сентябр кадагиан 1 сол срок дорад. ва 2 та пеш электропакет соҳибуш мегӯяд ва дӯстони пол оборот заводид мешавад, бо телевизорам дорад хатиш. мошинча мегӯяд нахаду аст. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат ва фурӯхта мешавад бо нархи
10000 сомонӣ ки срочна бо ягон сум муомила мекунам. Ягон мошинои ваз 21099 бошад мега алиш мекунад тоқа ба 99 кати. خب این همین رقم هاست پراموی کار میکنم میتونید که بیشتر معلوماتای پوراشا از صاحبشون گیرین. یک سولا حجت الکترا پاکت پول оборот бо телевизорам дошта. خیلی мошинча молодежь نیسته. سروشنای دستی کدومی که میخره مرامت زنگ زنین. دوستان عزیز لایک و رزنه فراموش نکنین و سیلکای نوورا در واتساپ ایمو پادیلساش کنین. اگر اگرتون اون ماشینی فروشی داشته باشین اگه خونه های چیزی که نباشه مرامت در واتساپ ایمو صورت چرایی کنین مو ویدیو آینده دا اینم خیلی رقمش میکنیم. میگذاریم بعد چهارم ماشینی فروشی تویوتا کیمری 2 سال بعد که سال برایش 2008 سالی که سوژفریش بنزینی خولیه. объем мотор 2.4 литра коробка автомата мошин мега дар лоти хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат дорад, не ки нагуфтанд ки чақа сурок дорад. салон тоза, электропакет, кондиционер 4.80%. мошин мега ҳама ҷош соза, ҳама ҷош кор мекунад. ҳамиқа наистян. ҳама ҷош мега созай. ҳамин гапа соҳибшон гуфтааст. айни ҳол қарор дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 90000 сомонӣ ки дӯстони азиз бо дар назди капот камтар муомила мекунам. ба телефон савдо накунен, вариантҳои алишӣ пешниҳод накунен мега. тоқа суми холӣ. ина рақамҳо аст, рақамҳои прамои соҳибшон ва рақамҳои вавилон кор мекунад. кадоми суми наличкати мегирад омада мега аз пеш бинед. дӯстони азиз хоҳиш мекунем мега ки беҳуда занг назана одамони коргарам. хай бо худтон фикр карда баъд тамос гирен. фақат меҳнатҳои моро қадрдонӣ кардам лайкора занен дариқ надорем имконият бошад навора дар ватсап имо гиҷода бошад падилсаш кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ аст баъдро ки мерседесои Benz C-класс сечкаи объёмни. соли бароишаш 2000 солае ки сӯзишвориш бензин газ кор мекард. мотор 1.8 объёмни, коробкаш механикаи сайзтари мошин мегад беҳтаринай. мошин мегад ҳама ҷош кор мекунад, ҳама ҷош беҳтарин олат дай. خب حجتاش هسته تندیروفکاش ناوکدگی کانسانر دارد کار میکند 4 دیسکاوی رامشکر 4 بلانای 95% ردنوی کراسکا سالون همش توزه همه جای ماشین میگد بهترین حالت داره هم گاز بنزین 100% کار میکند داکومنتوش هسته و تندیروفکاش یک سال میگد کدگی است. خب ماشین عین حال در شهر دوشنبه و فروخته میشد با نرخ 72000 سومانی برادران با معامله داشته 72000 сомонӣ бисёр не камтар муомила мекунанд. дӯстони азиз чӣ маълумоте ки соҳибшон мегӯяд мо ба шумо мерасонем илтимос мегӯяд фақат одамони харидор мегӯяд занг занам. беҳуда мегӯяд нороҳат накунед чунки вақти бисёр барои гапзанӣ надорам. фақат одамони харидор. баробар кадоме ки мехарад дигар маълумотои пурраша аз ҳамин рақамҳо гира. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 аст баъдро ки мошинои советский молодежни соли бароишаш 2000 солае ки сӯзишвориш бензини холия мотор 1.6 литра коробка механика ҳолати мошин мега беҳтарин. мошин мега нахадоя камтар амихе частични расход дора мегад камтар меличовка айхе бахайра. дига ҳама ҷои мошин мегад моторамаш 100% пӯсидагио ҷойне ки випускои навша мегад обшим солҳои 2000 яъне ки мошинча мегад нахадвай. омада мега ай пеш бине савдо мекунем балон нав салон нав краска ҳамаш обшим беҳтарин. нархи мошин 16000 сомонӣ аст баъдрон бо арзон мешавад 16000 сомонӣ арзонтар мекунам. мошин баъдрон дар шаҳри Исфарада қарор дорад. рақамошо тиселак кор мекунам ба кадоми шумо лозимае омада мега аз пеш бине савдои хуб мекунем. боз дар ахир навор бояд тайдигам хали ВАЗ 2106 бо нархи арзон аст ки хоҳем вайш агирен вайш бухай дига хелтаракай. дӯстони азиз ҳамин лайкора дариқ надорем ки барои видеои пеш рафтан лайка занен. чӣ мошине ки мехаред дар комментари нависед мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira аст баъдро ки соли бароишаш 1999 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. мотор 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар лоти хуби техникӣ қарор дорад. хай 4 балон пачка 4 дискаҳои рамашка хай намин мошинча 100% гирдуванаш 100% салон тоза фақат амин капоти пеш камтар лакаш сухтагӣ бидай хай бо дигар маълумотои пурраша мегирем. нархи мошина мега 45000 сомонӣ мега бо арзон ам мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Конибодом. дӯстони азиз
45 та конкретно харидор боша мега срочно пул дар кора мега арзонтар карда метем. Инашам рақамошон астай тисел кор мекана ба кадоми шумо ки лозим боша агар арзонтар метиян рафта аз пеш бинед. Дӯстони азиз, мошина аз пеш то надида савдо накунед. Аввал рафта бинем, баъд савдо кунем, барои ки мошина камбудиша аз пеш рафта фаҳмед. Тавсияи канали мо барои шумо. Навро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бадрон ки ваз 2106 бо нархи арзон. ин ашрамбадрон солои нав аст ки солои 2000 аст ки газ бензинош кор мекунад. мотор 1.6 литраи коробка механика ҳолати мошин мегад нахадвае. хай кам мехали косметический кодра ки айхе мошин мега худош 100% омада мегад бинин. балоншам хай ҳолати кория салоншам тоза инам хали радной краска мошин мега хелай ки даст як одамда гаштесай. нархи мошин бадрон 7000 сомонӣ аст ки бо арзонтар карда метавонад срочно пул дар курад. 7000 сомонӣ ки арзон мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи деваштиш, ноҳияи ғунчида. рақамош аст рақамои тисел кор мекунад ба кадоми шумо лозим аст маҳрамат дӯстон азиз тамос гирем. агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ хона замин квартира ягон техника ягон маҳсулот ягон чизи дигар реклама бошад маҳрамат пешкаш кунем мо рекламада мегузорем. ин буд навори имрӯза то видеои оянда худо нигаҳбонтон.